ба саволи 118 аҳамият метиҳем. қатори электродҳои қавиро муайян кунед мегӯд. Хоб, барои инҳо электродҳоро фаҳмидан дакоре. Ба электродҳо дохил мешавад асос, намак ва кислота. Хоб, дигар моддаҳо ба ғайри электродҳо дохил мешавад, но дар байни ва ғайри электродҳо бо истисно доранд. Хоб, гӯш мекунем. асосҳо, намакҳо, кислотаҳо гуфтем. Асосҳо дар навбати худ дохил мешавад қавӣ ва заиф. Яъне электродҳои қавӣ шуда метавонанд асосҳо ва электродҳои заиф шуда метавонанд. Хоб, ба асосҳои қавӣ дохил мешавад асосҳои ҳалшаванда. Хоб, масалан натрий OH аз системаи ҳалшавандагӣ нигоҳ мекунем. Хоб, асосҳои заиф, яъне электродҳои заиф дохил мешавад асосҳои ҳалнашаванда. Масалан магний OH 2 маротиба нигоҳ мекунем. Таҳқиқ мекунам ино аз рӯи ҳалшавандагӣ, системаи ҳалшавандагӣ нигоҳ мекунем. Хоб, намакҳо ҳамчунин намехеланд. Чиста ранги асосҳоянд. Так, кислотаҳо умуман дига хеланд. Хоб, кислотаҳо беоксиген мешаванд, оксигендор мешаванд. Беоксигенаш ҳам қавӣ мешаванд, оксигендораш ҳам беоксиген боз заиф ҳам мешавад. Хоб, ба кислотаҳои беоксиген дохил мешавад сета кислота: H-хлор, H-бром ва чи H-ё. Аз байнашон қавитараш бо H-йод аст. Хоб, дигар боқимонда кислотаҳои беоксиген ба заиф дохил мешавад. Яъне H-фтоб, H2S, H2-селен, кислотаи сианид ва ҳайраҳо. Хоб, беоксиген ба аҳамият метиҳем. Инҳо дар навбати худ дохил мешавад қавӣ ва заиф. ин қавӣ ва заифро аз рӯи коэффициент маълум мекунем. 2, 3 бошад, ин қавӣ аст. Агар 0 ё 1 бошад, ин чи заиф аст. Аҳамият метиҳем. Кислотаи сулфат. Хоб, коэффициент чист? Миқдори оксигенро аз гидроген тафт мекунем. Хоб, агар 2, 3 бурод агар, ин қавӣ аст. Хоб, аҳамият метиҳем. аз 4 2 ро гирем чанд мешавад? 2. Значит ин чиз аст? Қавӣ аст. Хоб, кислотаи сульфидро менависам инҷо. Аҳамият метиҳем. кислотаи чи? Сульфид. Хоб, як бор дигар таҳқиқ мекунам. ин қоидаи Полинг аст. Қоидаи чи буд аст? Полинг аст. Хоб, миқдори оксигенро аз гидроген чикор мекунем? Тафт мекунем. 3 минуси 2 1. Яъне мо чи гуфтем? 0 ё 1 бошад, ин чи буд аст? Заиф. Хоб, анако савол аҳамият метиҳем. қатори электродҳои қавиро муайян кунед. аҳамият метиҳем. кислотаи сульфат гуфтам аввалан. Хоб, ачор 2 ро гирем. ин 2 ин қавӣ аст уже. Хоб, магний OH ҳалнашаванда аст, ин заиф аст уже. Хоб, хлориди натрий ин ҳалшаванда. Намаки ҳалшаванда дар об. аз рӯи системаи ҳалшавандагӣ нигоҳ мекунем, ин қавӣ аст. барои ки ҳалшаванда аст. Хоб, бе варианти нигоҳ мекунем. кислотаи сульфид асед 2 ро гирем чанд? 1, ин уже заиф аст. Хоб, гидроксиди аммони ҳалшаванда аст, аммо истисно аст. Истисно. ин асоси ягона асоси ҳалшавандаи чиз аст? Заиф медорад. Об ҳам электролити заиф аст. Хоб, аҳамият метиҳем. H2S ин поём ба мо фаҳмондем, кислотаи беоксигени заиф ба ҳисоб меравад. Калий OH ин ҳалшаванда аст, ин қавӣ аст. Оксидҳо ғайри электролит аст. Ғайри электролит. Барои ки мо гуфтем ба электролитҳо дохил мешавад асос, намак, кислота. Инҷа ба об истисно аст бо. Хоб, аҳамият метиҳем. Де варианта. кислотаи нитрат асед 1 гирем чанд? 2. ин қавӣ албатта. ин қавӣ. Бари OH ҳалшаванда албатта ин ҳам қавӣ. Хоб, сульфити калий ҳалшаванда ин ҳам чиз? Қавӣ. саволи мо фақат қавия пурсидааст. ҷавоб де вариант.